имрӯз дар масъалаи меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ мо каме суҳбат мекунем бо шумо. ва агар ки мабодо дар вақти гузарондани вебинар ягон саволҳо ба миён биёяд аз тарафи шумо хоҳиш ки саволҳои худро навишта монед ва дар охири вебинар мо саволҳои шуморо дида мебуроем. Чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз мо дар бораи меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ гап мезанем ва дар вақти суҳбати имрӯза ба ғайр аз ин як қатор қонунҳое ки дар масъалаи фаъолияти журналистӣ журналистон вақти дар фаъолияташон бармехӯранд, дар ин масъала ҳам каме ба шумо маълумот медиҳем. дар слайди якум ба шумо мо як статистика, як омори 2016 ба 17-ро оварда мондем ки дар ин ҷо гуфта шудааст ки дар аз соли 2016 то 17 дар феҳристи нашрияҳои Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон 616 номгӯи рӯзномаву маҷаллаҳо ба қайд гирифта шуданд. аз онҳо 307 рӯзномаву маҷаллаҳо ғайри ҳукуматӣ мебошанд ва то оғози соли 2016 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон боз 68 ташкилотҳои радио ва телевизион иҷозатномаҳои пахши барномаҳоро доранд, яъне ки пайдо карданд ва дар айни ҳол фаъолият мекунанд. ба ғайр аз ин 49 радио ва телевизиони ғайридавлатӣ мавҷуд аст дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. аз 11 агенти иттилоотӣ ки иҷозати фаъолият доранд, 10 тоаш ғайридавлатӣ, ғайриҳукуматӣ ҳастанд. то феврали соли 2017 шумораи истифодабарандагони интернет дар якҷоягӣ бо истифодабарандагони интернети мобилӣ ва маҳаллӣ 2,632,230 нафарро ташкил медод. дар айни ҳол бошад, боварӣ комил дорам ки ҳамин рақамҳо якчанде зиёд шудаанд ва бахшиш ки ҳозир мо аниқ ин рақамҳоя надорем, фақат ки мо рақамҳои 2016 ба 17-ро ба шумо ҳамчун маълумот пешниҳод намудаем. санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба воситаи ахбори оммаанд, ин аввал пеш аз ҳама Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки дар он моддаи 2, 5, 8, моддаи 30 моддаи асосии воситаи ахбори омма, яъне ки дар масъалаи озодии сухан ва дастрасӣ ба иттилоот аст. ва ба ғайр аз ин қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ки ин дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма, дар бораи телевизион ва радиошунавоӣ, дар бораи иттилоот, дар бораи ҳуқуқи дастрасӣ ба иттилоот, дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, дар бораи ҳуқуқи муаллиф, дар бораи сирри давлатӣ, ки дар вақти фаъолияти касбии воситаи ахбори омма ё ин ки журналист ба ҳамин қонунҳо бояд такя карда фаъолияти худро пеш баранд. ва он меъёрҳои ахлоқие ки ҳозир мо дар ин масъала мо вебинари худро гузаронда истодем, сарчашмааш ҳамин қонунҳо мебошад ки дар вақти фаъолияти худ журналист бояд аз доираи ҳамин қонунҳо набарояд, то ин ки ба ҷавобгарӣ ё ин ки маъмурӣ ё ҷиноятӣ ё ки бо тариқи гражданӣ ба ҷавобгарӣ кашида метавонад шавад. масъулияти ВАО. масъулияти ВАО ин дар моддаи 6 қонун дар бораи воситаи ахбори омма ва дигар воситаи ахбори омма, дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма нишон дода шудааст, қайд карда шудааст. дар он ҷо гуфта шудааст ки журналист ё ки воситаи ахбори омма бояд ба суистифода аз озодии сухан роҳ надиҳад.
яъне ки дар банди 1 гуфта шудааст ки интишори маълумоти дорои сирри давлатӣ ё ахбори дигари бо қонуни ҳифзшаванда, ахборе ки барои бо зурӣ сарнагун сохтан ё тағйир додани сохти конститутсионӣ, ба содир намудани ҷиноят, барангехтани кинна ё адовати нажодӣ, миллӣ, маҳалгароӣ, динӣ, забонӣ, ташвиқоти ҷанг, зулму зӯроварӣ, фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ, халалдор кардани тамомияти арзу ва мустақилияти давлат даъват мекунад. Инчунин мавод ё предметҳои порнографиро таблиғ ва ташвиқ мекунад манъ аст. Ва дар банди 2 гуфта шудааст ки воситаи ахбори омма барои объективӣ будан ва саҳеҳияти ахбори аз ҷониби онҳо пахшшаванда ҷавобгар аст. яъне ки агар шумо аз доираи аз чорчӯбаи банди 1 бароед, яъне ки сӯистифода бароед аз озодии сухан ва он чизе ки дар банди 1 ҳамин моддаи 6 қонун дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма гуфта шудааст, аз доираи ҳамин бароед, шумо ба ҷавобгарӣ кашида мешавед. ва дар банди 2 маънояш ки гуфта шудааст ки маънои онро дорад ки шумо воситаи ахбори омма ва журналист дар масъалаи объективонӣ будани саҳеҳияти ахбор аз ҷониби паҳнкунанда, яъне ки журналист ё ки воситаи ахбори омма ҷавобгар аст. як чизи дигар гуфтаниам ки қонун, вақте ки мо дар бораи қонун гап мезанем, қонун ин аҳамияти ҳатмӣ дорад, яъне ки он чизе ки дар қонун гуфта шудааст, вай бояд ҳатман риоя карда шавад. Дар ҳолате ки ҳатман риоя карда шавад. Дар ҳолате ки шумо агар ки он чизе ки дар қонун гуфта шудааст риоя накунед, ҳатман ба ҷавобгарӣ бояд ҷавобгарӣ кашида мешавед. меъёрои ахлоқии журналистие ки мо имрӯз дар слайдҳои дигар дар ин масъала гап мезанем, ин як характери тавсиявӣ дорад. яъне ки ин меъёрҳо ба журналист ба воситаи ахбори омма тавсия медиҳад ки аз чорчӯбаи қонун набарояд ва ба ягон ҷавобгарӣ кашида нашавад. ҳамина бояд ҳатман шумо дониста гиред ки он чизе ки қонун аст и ҳатмӣ аст, он чизе меъёри ахлоқии журналистикӣ дар он ҷо сабт шудааст, вай як характери тавсиявӣ дорад ва ҳатман риоя кардани ин меъёрҳо ба роҳ надодан ба вайронкунии қонун мебошад. дар моддаи 28 воситаи ахбори омма гуфта шудааст ки журналист чӣ ҳуқуқҳоро дорад. яъне ки журналист ҳуқуқ дорад ахборро ҷустуҷӯ, дастрас, таҳрир ва интишор намояд. вобаста ба иҷрои вазифаи журналистӣ ба шахсони мансабдор ҳамсӯҳбат шавад. ҳама гуна далелро аз ҷумла бо истифода аз воситаҳои техникаи аудиовизуалӣ, асбобҳои кино ва аксбардор сабт намояд, ғайр аз ин маводҳое ки қонун манъ кардааст. дар ин ҷо дар масъалаи қонун маводҳое ки қонун манъ кардааст, кадом маводҳои дар назар гирем, яъне ки агар ки шумо бе иҷозат сабт кунед, бо сабти видеоӣ кунед ё ки сабти аудиовизуалӣ кунед, ин аллакай қонуншиканӣ мебошад. барои ҳамин ҳатман тавсия медиҳам ки дар вақте ки шумо ягон сабти видеоӣ мекунед ё ки сабти аудиовизуалӣ мекунед, ҳатман ҳамон шахсе ки шумо интервю мегиред, розигии ҳамон шахсро ҳатман гирифтан дар кор аст. бе иҷозати ин шахс паҳн кардан ин ғайриқонунӣ мебошад ва ҳамчун далелам ин дар оянд метавонад ки шумо истифода бурда натавонед. ҷойҳои ҷамъиятӣ бошад, масалан ҷойҳои ҷамъиятие ки шумо дар он ҷо шахсони бисёре ки
мебинед ва акс мегиред, дар ин маврид иҷозат гирифтан шарт нест. давомаш бо нишон додани шаҳодатноমাи журналистӣ дар маҳалҳои махсус муҳофизатшаванда офатҳои табиӣ, садама, маҳалҳои бетартибӣ ва ҷойҳои ҷамъшавии шаҳрвандон, инчунин дар маҳалҳое ки дар онҳо вазъи фавқулодда эълон шудааст, дар гирдиҳамоӣ ва роҳпаймоҳо ҳузур дошта бошанд, яъне ки ҳуқуқ доранд. зимни сарчашмаи далелу ҳолатҳои вобаста ба маводи дастрасгардида ба мутахассисон муроҷиат намояд, аз навиштани маводи хилофи эътиқодаш даст кашад, иттилоот ва маводи омоданамудаашро бо номи худ ва ё номи шарти тахаллус иштишор намояд. Барои ройгон дастрас намудани иттилоот тавассути дархости журналистӣ вобаста ба иҷрои вазифаи касбӣ ва ба ҳуҷҷатҳои расмӣ дастрасӣ дошта бошад. аз зери ахборе ки мазмуни он ба фикри ӯ дар рафти таҳрири редаксияи воситаи ахбори омма таҳриф шудааст, номашро гирад, оид ба нигоҳ доштани сирри муаллиф пешакӣ гуфтугӯ кунад. журналист аз ҳуқуқҳои дигаре ҳам истифода мебарад, ки тибқи Қонунгузори Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. ин ҳуқуқҳои журналист дар моддаи 28 дар масъалаи ҳуқуқҳои журналист гуфта шудааст ва моддаи 29 ҳамин кодекс, ҳамин қонун дар бораи воситаи ахбори омма инҷа дар масъалаи ӯҳдадории журналистӣ, яъне ки журналист ҳуқуқ дорад, ба ғайр аз ин бо ӯҳдадор аст, ки оинномаи фаъолияти редаксияи воситаи ахбори оммаро ки ба вай муносибати меҳнатӣ дорад риоя кунад, аз рӯи нишондодҳои он амал намояд. ин як ӯҳдадорӣ. дигар ӯҳдадорие ки ҳаст, саҳҳияти ахбори гирифтаашро санҷад. пеш аз нашр маводи муносиба омода кардаашро ба сарчашмаи он мувофиқат намояд. хоҳиш шахсоне ки ахбор доранд дар бораи зикри муаллифашон қонеъ кунонад, ба шарте ки ин хабар бори аввал интишор мешуда бошад. иҷрои супоришеро ки сармуҳаррир, муҳаррир ё редаксияи воситаи ахбори омма додааст, рад намояд, ба шарте ки он мухолифи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳуқуқу озодиҳо, манфиатҳои қонунии инсон ва шаҳрванд, ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии ташкилотҳоро эҳтиром кунад. ҳангоми иҷрои вазифаи касбӣ, шаҳодатнома ва ё дигар ҳуҷҷате ки мансубияти ӯро ба ВАО таздиқ менамояд, пешниҳод кунад. воситаи ахбори оммаро бо мақсади дахолат кардан ба ҳаёти шахсӣ, дидаву донистан нашр кардани хабару маводи бар дурӯғ, маълумотҳои тӯҳмату таҳқиромез, ки шаъну шараф ва эътибори кории шахсонро воқеӣ ва ҳуқуқиро пас мезанад, истифода набарад. яъне ки дар масъалаи ӯҳдадорие ки мо ҳозир гуфтем, агар ки ҳамин ӯҳдадориҳоро журналист риоя накунад ва бархилофи қонунгузорӣ фаъолияти худро пеш барад, дар ин маврид ҳатман ба ҷавобгарии маъмурӣ ё ин ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ё ин ки бо ҷавобгарии шаҳрвандӣ тариқи суд кашида мешавад. ба ҳамин хотир ҳатман ҳамин ӯҳдадориҳоро журналист бояд дар ёд дошта бошад ва аз чорчӯбаи бояд набарад. ин буд он мухтасар дар масъалаи фаъолияти журналистӣ, фаъолияти қонуние ки аз рӯи қонун дар бораи воситаи ахбори омма дар худи қонун нишон дода шудааст. фаъолияти журналистӣ ки тариқи қонунӣ бояд фаъолият кунад. акнун дар масъалаи меъёрҳои ахлоқии журналистӣ гап мезанем ва пурра фаҳмонда метиҳам ҳозир ки кай қабул шудааст ва барои чӣ ҳамин меъёрҳои ахлоқии журналистӣ қабул шудааст.
як чиз дига нагуфта намонад, дар як хел мамлакатҳои хориҷӣ худи қонун дар бораи воситаи ахбори омма вуҷуд надорад. Яъне ки журналистон тамоми фаъолияти худашонро аз рӯи меъёрҳои ахлоқӣ пеш мебаранд. Кодекс этических норм журналистов бо забони русӣ мегӯянд, яъне ки дар бисёртар дар Аврупо худи қонун фаъолияти журналистиро ба танзим намедорад. Танҳо журналист дар фаъолияти худро бо меъёрҳои ахлоқии журналистӣ пеш мебарад ва дар мо бошад, дар то ҳол ҳаст қонун дар бораи воситаи ахбори мо ва меъёрҳои ахлоқии журналистӣ, ки журналист бояд ҳатман ин меъёрҳоро риоя кунад ва бо ҳамин ба қонуншиканӣ роҳ намедиҳад. Худтанзимкунӣ ва ҳадафи принсипи худтанзимкунӣ таҳти назорати худи рӯзноманигорон ва ҳам ҷомеаи шаҳрвандӣ қарор додани вао ба хотири роҳ надодан ба дурӯғгӯиву фаҳшнигорӣ, таҳқиру тӯҳмат, пешдоварӣ дар гузарондани инъикоси қазияҳо, ҷиноӣ ва дигар амалҳои носавоб дар фаъолияти журналистӣ буда, риояи бемайлони он журналистон ва идораи ваоро аз назари расмӣ ва муҷозоти эҳтимолии судӣ эмин медорад. санади худтанзимкунӣ. Ин худтанзимкунии матбуот ба ҳайси як усули фаъолияти озодӣ воситаи ахбори омма дар кишварҳои демократӣ тавассути кодекси одоб ё ахлоқии касбии журналистӣ сурат мегирад, ки чунин санади хислати ғайриюридикӣ дошта бо интиқори худи журналистон таҳия ва қабул мегарданд. Кодекси одоби журналист дар аксари кишварҳои демократӣ амал қабул гардида, танҳо бо хусусияти доираи амал аз ҳам фарқ мекунад. Яъне яке метавонад фарогирии як редаксия бошад, дуюм хусусияти минтақавӣ дошта бошад ва сеюм хусусияти умумимиллиро ба худ гирад. меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ. Ин одоби касбии журналистӣ буда, усулҳо, меъёр ва қоидаҳои ахлоқии рафтори журналист аст, ки барои ҳамкасбон аз ҷониби худи ҷомеаи журналистӣ таҳия, эътироф ва татбиқ мегардад ва бо вуҷуди қувваи юридикӣ надоштан, зери пайгирӣ ва назорати афкори ҷамъиятӣ ва созмонҳои эҷодии касбӣ қарор дорад. Дар одобномаи журналист аз як тараф усул ва меъёрҳои рафтори шоистаи соҳибкасб сабт ёбад, аз ҷониби дигар маҳдудиятҳо ва манъи рафтори ношоиста соҳибкасб низ зикр мегардад. меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон. меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон, ки 30 октябри соли 2009 аз ҷониби ҷомеаи журналистӣ қабул шудааст, дар 17 банд меъёрҳои ахлоқии касбиро фаро гирифта, ба рушди озодии сухан ва устувор гардидани журналистикаи босифат равона гардидааст. ҳадафи санади мазкур дар пешгуфтори он чунин сабт гардидааст: ҷомеаи журналистони Тоҷикистон озодии суханро асоси фаъолияти худ қарор дода, масъулияти бовиҷдона амалӣ гардонидани онро дарк намуда, ин меъёрҳои касбӣ ва ахлоқии воситаи ахбори оммаро ва журналистонро эълом ва қабул медоранд. ҳеҷ яке аз ин меъёрҳо мақсади маҳдуд кардани озодии суханро надорад. меъёри ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон. Пешгуфтор. ҷомеаи журналистони Тоҷикистон озодии суханро дар ин масъала мо нав ин боз бахшиш ки слайд такрор шудааст.
хеле ки мо гуфтем, худи меъёрои ахлоқии журналистӣ аз 17 модда, яъне ки банд иборат аст ва банди якуми он ин рисолати ваод ва журналист. дар ин ҷо гуфта шудааст ки ҳақиқатнигорӣ, воқеиятнигарӣ, адолат, гуногунандешӣ ва эҳтироми ҳуқуқи инсон усули фаъолияти вао ва журналист дар Тоҷикистон мебошад. вао ва журналист бо ин усул обрӯ ва эътибори матбуотро ҳифз мекунад. банди 2. Саҳиҳияти ахбор. вао ва журналист бояд назару андешаҳои гуногунро беғаразона ва бидуни таҳриф ба нашр расонад. дар матолиб бояд тавозуни назарро риоя гардонад. саралавҳа ва акс бояд маънӯи матн ва гузоришро ифода кунад. дар масъалаи ҳамин саралавҳа ва акс як чизи дигар гуфтаниям ки бисёр вақт дар вақте ки мо мақолаҳоро мехонем, дар он ҷо саралавҳа тамоман ба худи матн баробар нест. яъне ки вақте ки саралавҳа мехонӣ дар бораи тамоман дигар чӣ гуфта шудааст ва вақте ки матнро мехонӣ гап дар бораи тамоман дигар чӣ мебошад. барои ҳамин хоҳиш ки дар масъалаи ҳамин банди 2 бисёр аҳамияти ҷиддӣ диҳед ва вақте ки шумо ягон мақолаи худро менависед, ҳатман матни мақолаатон бо сарлавҳаш бояд монанд бошад. банди 3. ҳифзи маънои ахбор, манбаи ахбор. вао ва журналист ҳангоми аз манбаи гирифтани ахбор ба он эҳтиром мегузорад. мувофиқи хоҳиши манба ҳамрамиро риоя аз фош кардани манбаи ахбор худдорӣ мекунад ва бо амали худ ба ошкор шудани шахс манбаи ахбор ва сирри касбиро намедиҳад. яъне ки дар ин банд гуфта шудааст ки вақте ки шумо аз ягон манба ахбор мегиред, шумо ин манба ба фош додани ин манба яъне ки ҳуқуқ надоред ва тариқи қонун танҳо суд метавонад хоҳиш кунад барои фош кардани ин манба. ба ҳамин хотир сирри касбӣ ба фош кардани манбаи ахбор, яъне ки сирри касбиро риоя накардан гуфта шудааст ва ин банди 3 ҳам риоя кардани ин бандам бисёр зарур аст. банди 4. ақида, далел ва гумону тахмин. вао ва журналист дар байни мафҳумҳои ақида, далел ва гумону тахмин фарқ мегузорад. баёни андешаи ашхос мавриди санҷиш ва бозпурсӣ қарор намегирад. дар масъалаи далел, ақида ва гумону тахмин ҳар яке мо ба як ақидаи худ, як фикру гумони худ яъне ки ҳуқуқ дорем, но бояд дар масъалаи далел мо бояд ҷиддӣ бошем ки вақте ки мо гап мезанем, ҳамон факторе ки ҳаст бояд ҳатман далелҳо дошта бошем ва журналист ҳамина бояд ҳатман дониста гирад ки он чизе ки далел надорад, яъне ки он чиз дар оянд бедалел дар оянд метавонад ба худи журналист ба воситаи ахбори умма зарари худро расонад. иффати миллӣ ва эҳтироми фарҳанги ғайр. вао ва журналист бояд ифода ва фарҳанги миллиро ҳангоми инъикоси ҳама гуна матолиб поз дорад. аз тарғиби фисқу фуҷур ки боиси косташавии иффати миллӣ мегардад худдорӣ кунад. дар нигоштаҳо ва фарҳанги ғайр эҳтиромона риоя кунад. вао ва журналист аз пас задани қавму миллат, дину мазҳаб ва нажод худдорӣ намуда, ҷаҳонбинӣ ва суннату анъанаҳои дигаронро эҳтиром мекунад. ин банди 5
агар ки мо гӯем дар масъалаи риоя накардани банди 5, ҷавобгарии ин дар кодекси ҷиноятӣ нишон додааст, ҷо гирифта шудааст ва дар мавриди риоя накардани банди 5 меъёри ахлоқии журналистӣ журналист метавонад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад. Барои ҳамин инам ҳатман риоя кардани ин банд ҳатмӣ аст. эҳтироми ҳаёти шахсӣ. ВАО ва журналист ба ҳаёти шахсии афрод эҳтиром мегузорад. интишори маълумот бояд бо иҷозати шахсон ва риояи маҳрамии аснод сурат гирад. лаҳзаҳои ҳаёти хусусии шахсиятҳо ки арзиши иҷтимоӣ доранд дар ВАО инъикос шуда метавонад. ҳамзамон ҳуқуқи фардии ашхосе ки дар қазия дохил нестанд риоя шавад. банди 7. ҳифзи шаъну шараф ва эътибори шахс. пас задани шаъну шараф ва эътибори шахс бо алфози қабеҳ, калимаҳои ибораҳои таҳқиромез ва аксу тафсири номуносиб, ҳамчунин тӯҳмат ва ситоиши нобарҷо хилофи одоби касбии журналистӣ аст. ба ғайр аз хилофи одоби касбии журналист, ба ғайр аз ин боз бархилофи қонуни граждании ҷумҳурии Тоҷикистон банди моддаи 170 то 174 аст. яъне ки журналист дар мавриди пас задани шаъну шараф ва эътибори шахсии дигар шахс метавонад аз тарафи ҳамон шахсе ки шаъну шарафро пас заданд ба тариқи суд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. ба хотири ҳамин ба риоя накардани банди 7 ҳамин модда ин бархилофи на фақат одоби касбӣ ва ба ғайр аз ин бархилофи кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. эҳтимоли бегуноҳӣ. ҳангоми гузориш дар мавриди инъикоси қазияи ҷиноӣ ва амсоли он, ВАО ва журналист аз пешдовари худдорӣ мекунад. то собит гардидани гуноҳи шахс дар суд, ВАО ва журналист наметавонад дар бораи гуноҳкории ӯ қазоват кунад. моддаи 8. яъне ки дар ин ҷо гуфта шудааст ки дар вақте ки мисол агар ки қазияи дар суд, яъне ки парвандаи ҷиноӣ бошад, ё ин ки дар тафтишоти пешакӣ мавҷуд бошад ягон парвандаи ҷиноӣ, ё ин ки дар худи суд парванда қарор гирифта бошад, то ҳалномаи суд набарояд, журналист ҳуқуқ надорад ки он шахсро гунаҳгор ҳисоб кунад ё ягон ба фикри худ ягон ҳамон шахсро, яъне ки гунаҳгории онро нишон диҳад дар қазияи худ. ба ҳамин хотир ҳамин банд гуфта шудааст ки то ҳалномаи суд набарояд, журналист бояд ба фикри худ, яъне ки гунаҳгор донистани дигар шахс роҳ надиҳад. банди 9. роҳ надодан ба табъиз, дискриминатсия. поймол намудани ҳуқуқи шахс вобаста ба мансубияти нажодӣ, миллӣ, мазҳабӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва ҷинсӣ дар ВАО равона нест. ВАО ва журналист аз айбҷӯии ҷисмонии шахс ӯҳдадорӣ мекунад. ин нормаи меъёри конститутсионӣ мебошад ва дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам гуфта шудааст ки ягон шахс ҳуқуқҳои дигар шахсро поймол кардан ҳуқуқ надорад. банди 10. гузоришҳои барангезанда ва ҳифзи ноболиғон. журналист ва ВАО аз гузоришҳои барангезанда дар таҷовузу хушунат, ранҷу куштор, инчунин дигар ҷиноятҳо худдорӣ мекунад. ВАО аз журналист
ва ӯ ва журналист ба хотири ҳифзи ноболиғон ва ҷабрдидагон шахсияти онҳоро ифшо намесозад. Дар кодекси ҳам гражданӣ ва дар кодекси ҷиноятӣ дар ин масъала моддаҳое ҳастанд, ки дар вақте ки мо мисол бе иҷозати падару модар, бе иҷозати парастор, васоят ё ин ки парасторҳо, ё ин ки бе иҷозати шахсоне ки волидайнро бо сабабҳои муайян иваз мекунанд, мо агар ки дар масъалаи ноболиғ ягон маълумот паҳн кунем, аллакай ин қонуншиканӣ мебошад. ё ин ки дар масъалаи нишон дар сабти видео вақте ки мо мекунем, бояд ҳамон як гузоришҳое ки барангезандаанд, таҷовузу хушунат дорад, ранҷу куштор дорад, ин хел маводҳо мо бояд дар видео сабт карда ва нишон додан бояд накунем ба хотири ҳифзи ноболиғон. барои ҳамин ҳатман вақте ки ягон гузориш бо ноболиғ карданӣ мешавад, журналист бояд ҳатман ҳаминро дониста гирад, ки бе иҷозати падару модар ё ин ки шахсоне ки падару модарро иваз мекунанд, сабт аудиовизуалӣ кардан ё ин ки видео гирифтан ва дар масъалаи фамилия, ном, соли таваллуд, яъне ки он маълумотҳое ки шахсӣ мебошад, паҳн кардани он бе иҷозати волидайн мумкин нест. шеваи ҷамъ овардани мавод. банди 11. барои ба даст овардани ахбор, тафсир, садо ва дигар маълумот дар бораи ҳаёти шахсӣ набояд аз роҳҳои ғайриқонунӣ ва ноҷоиз истифода шавад. ин банд аллакай дар худи ҳамин ҷумлае ки ҳаст, аллакай худаш ба худ фаҳмоаст, ки бо роҳҳои ғайриқонунӣ, яъне ки бе иҷозат гирифтани мавод, бе иҷозат паҳн кардани он маҳод ва дигар роҳҳое ки қонун манъ кардааст, гирифтани маълумот ва паҳн кардан мумкин нест. банди 12. ҷудо будани эҷодиёт аз тиҷорату реклама. рисолати касбиро қурбони аҳдофи тиҷорат набояд кард. дар вао фаъолияти эҷодӣ аз фаъолияти тиҷоратӣ ва реклама ҷудо буда, матолиб набояд таҳти таъсири шахси сеюм ё манфиатҳои журналист қарор гирад. маводе ки ба хотири тиҷорату реклама ва тарғиби манфиати гурӯҳе ё шахсе ба нашр мерасад, бояд мушаххас бошад ва аз маводи дигар ҷудо ҷой дода шавад, то хусусияти тарғиботи он аён гардад. яъне ки вақте ки агар ки шумо маводи яъне ки рекламавӣ бошад, ё ин ки барои ба даст овардани фоида бошад, ҳамон мавод ба хотири ба даст овардани фоида аст, бояд ҳатман агар ин реклама аст, бо қонун дар бораи реклама бояд ҳамин мавод, талаботҳое ки дар ҳамин қонун дар бораи реклама аст, бояд аз ҳамин талаботҳо берун набарояд. агар тиҷоратӣ бошад, ҳаст шартномае ки байни журналист ва шахсе ки ин маводро заказ мекунад, ба ҳамин хотир бояд дар асоси ҳамон шартнома, аз чорчӯбаи ҳамин шартнома бояд журналист набарад ва он чизе ки дар ҳамин шартнома гуфтааст, бояд ҳавай риоя кунад. дар масъалаи фаъолияти эҷодӣ бошад, фаъолияти эҷодӣ ин маводҳое ки аз касбӣ, фаъолияти касбӣ эҷодӣ аст, вай бояд аз тиҷоратӣ ва аз рекламавӣ бояд фарқ кунад.
банди 13 подош ва имтиёз. ҳар гуна имтиёз ва подош ки озодии тасмимӣ вао ва журналистро маҳдуд месозад, хилофи эътибор ва обрӯи вао ва журналист аст. банди 14 асардӯзӣ, плагиат. журналист бояд дар фаъолияти касбиаш асардӯзӣ накунад. асардӯзӣ ин гирифтани матн, тасвиру садо аз манбаи дигар ва ҳамчун моли худ муаррифӣ кардан аст. журналист бояд ба заҳмати ҳамкасбонаш арҷ гузорад. банди 14 ин такя шудааст ба қонун дар бораи ҳуқуқи муаллиф. дар он ҷо дар масъалаи плагиат гуфта шудааст ки яъне ки плагиат хеле ки дар банди 14 тарҷума шудааст, ин асардӯздӣ мебошад ва қонун дар бораи ҳуқуқи муаллиф ин меъёра ба танзим дароварда ва шахсоне ки масалан асардӯзӣ карда ва асарҳои дигар каса гирифта аз номи худ паҳн мекунанд, бо тариқи ҳамин қонуни ҳуқуқи муаллиф метавонанд бо тариқи суд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. дар ин ҷо гуфтагӣ шудааст ки бисёртар мо ҳақиқатан дар як хел маводҳоро дида мебуроем, шахсоне ки гирифта такя мекунанд ба маводҳои дигар кас, ссилкае ки мо мегӯем ҳавая ба маводи худ нишона метиҳад ки аз куҷо сарчашмаи ҳамин мавод аз куҷо аст ва аз номи худ гирифта ҳавайро паҳн мекунад. аллакай ин бархилофи қонун аст, қонун дар бораи ҳуқуқи муаллиф, ва ҳатман вақте ки шумо ягон маълумотро гирифта онро мехоҳед паҳн кунед, сарчашмаи ин маълумотро нишон диҳед ки аз куҷо гирифтаед. ё ин ки худи агар ки мо дар масъалаи асари ягон кас ҳамчун ҳуқуқ дорад, ҳамчун муаллиф ҳуқуқ дорад, дар он ҷо як гирдача бо ҳарфи S нишон дода шудааст. аллакай ин нишона гуфтаи онро дорад ки ҳуқуқи ҳамин асар ё ки ҳуқуқи ҳамин эҷодиёт муаллифаш нишон дода шудааст ва аз номи худ ва гирифта журналист агар паҳн кунад, аллакай ин ҳамчун асардӯзӣ нишон дода мешавад. банди 15 ислоҳи хато. агар нодурустии маводи нашршуда ё хулоса дар мавриди ашхос, имло, сарфу наҳв ки баъд собит гардад, бояд аз тарафи ҳамон нашрия фавран ислоҳ ва аз нав нашр шавад. дар сурати роҳ додани ба камбудии журналист ва вао бояд онро эътироф ва ислоҳ намуда такроран ба хато роҳ надиҳад. яъне ки он хатогие ки журналист дар мавриде ки ягон маълумотро ё ки маводро нашр мекунад, ҳатман он хатогиро бояд аз тарафи худ ба ислоҳ карда диҳад. банди 16 ҳамраҳии касбӣ. вао ва журналист ҳамраҳии касбиро пеша мекунад. журналист аз иҷрои супоришҳое ки хилофи эътибори касбӣ ё мавқеи иҷтимоияш аст худдорӣ намуда, бояд бар зидди ҳамкасбон бар вао дигар беасос иқдом накунад. журналист ваоро барои хусумати шахсӣ ва ҷудоиандезӣ миёни касбон истифода намекунад. журналист барои фаъолияти касбиаш таъқиб шавад, ҳамкасбон ӯро пуштибонӣ мекунанд. банди 17 бошад тартиби амалии гардондани меъёрҳо. дар сурати риоя нагардани меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ, ҳар шахси манфиатдор метавонад ба шӯрои воситаи ахбори уммат Тоҷикистон муроҷиат намояд. тасмини шӯро дар вао нашр мешавад. дар бораи шӯрои воситаи ахбори умма каме
гуфтаниам ки шӯрои васои ахбори омма ин ташкилоти ҷамъиятӣ мебошад, ки асосӣ ин яке аз равишҳои ҳамин худи шӯро ин пеш аз суд баҳсҳое ки байни журналистон ё вао пайдо мешаванд, пеш аз суд дида баромадани ҳамин шикоятҳо, яъне ки шӯро ҳамчун мобайнрав байни воситаи ахбори омма, байни журналистҳо иштирок мекунад ва он нофаҳмиҳое ки ба миён меояд, он баҳсҳое ки ба миён меояд, он шикоятҳое ки ба шӯрои вао аз тарафи журналистҳо ё вао равона мегарданд, шӯрои вао ҳама инро дида байни журналистон тавсия ба журналистон, ба даъвогарон ки ба шӯро муроҷиат карданд тавсия медиҳад ки дар ҳамин мисол дар ҳамин мақола кадом журналист ба кадом хатогиҳо роҳ додааст, кадом меъёрҳои ахлоқии журналистӣ риоя накардагӣ аст, ё ки ба кадом бархилофи кадом қонун мақола навистааст ва як тавсияи худро медиҳад ки дар оянд журналистҳо ба дигар камбудиҳое ки масалан ҳастанд роҳ надиҳанд. Ва баъд мисол вақте ки шӯро як тавсияи худро медиҳад, шӯрои васои ахбори омма, дар журналист бояд риоя кардани инам дар вазимаи он кас ҳаст ва мехоҳад риоя мекунад ва агар ки зарур нашуморад метавонад риоя накунад, локин якчи гуфтаниам ки баъд аз муроҷиат ба шӯрои воситаи ахбори омма он шахсе ки шикоят мекунад ҳуқуқ дорад ки дар оянд ба суд ҳам муроҷиат кунад ва тариқи судӣ даъвои худро даъво карда як адолати судиро аз тарафи суд интизор шавад. Ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниам ки ҳатман ҳамин меъёрое ки ҳаст 17 моддае ки дар меъёрҳои ахлоқии журналистикӣ ки қабул шудааст аз тарафи ҷомеаи журналистӣ, ҳатман журналистон хуб мешавад ки ҳамин меъёрҳоро риоя кунед ва дар ҳолате ки шумо ин меъёрҳоро риоя мекунед ба қонуншиканӣ роҳ намедиҳед, яъне ки шумо дар фаъолияти худ ба мушкилие ки аз тарафи мушкилие ки ҳуқуқӣ мегӯем, мушкилияи қонунӣ қатъӣ дучор намешавед ва фаъолияти худ шумо метавонед бе ягон проблема пеш баред. нақши шӯрои вао чӣ хеле ки нав ҳозир ман дар бораи шӯрои вао ба шумо 4 сухан гап задам. Дар ин ҷо бо слайди алоҳида дорем. Ба хотири нашри шӯрои вао ин ба хотири танзими риояи меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон ниҳоди ҷамъиятии шӯрои вао ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфтааст. шӯрои вао ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорати адлия ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 январи соли 2010 ба ҳайси ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявӣ таҳти рақами 1254 сабти ном шуда фаъолият дорад. дар оинномаи ин ташкилоти ҷамъиятӣ зикр гардидааст ки шӯрои вао мақоми ҷамъиятӣ мустақил, машваратӣ ва худтанзимкунандаи вао мебошад. рисолаи шӯрои вао қабул, баррасӣ ва натиҷагирӣ аз шикоятҳоест ки ба одоби касби журналистӣ тааллуқ дорад. он чизе ки нав ба шумо фаҳмонда будам, дар ин ҷо дар оинномаи шӯрои вао гуфта шудааст. бо ҳамин слайди мо тамом шуд. вебинари мо
дар ин масъала ҳам ба анҷом расид. Агар ки мабодо саволҳое бошанд, шумо метавонед ҳозир ин саволҳо ҳастед. Агар савол надошта бошед, шумо метавонед ба почта электроние ки дар инҷо ман нишон додам, метавонед саволҳои худро алоҳида равон кунед ва мумкин ки бисёр чизое мумкин ҳам не бисёр чизое ҳаст ки дар вақти фаъолият шумо дучор мешед ва саволҳо пайдо мешаванд. Ба ҳамин хотир шумо метавонед ба ҳамин почта электронӣ нависед саволҳои худро ва як аз тарафи мо ҳамчун ҳуқуқшинос ба саволҳои шумо ҷавобҳои дуруст дода мешавад, ки дар оянд шумо дар фаъолиятатон ба хатогӣ роҳ надиҳед. ман нигоҳ дорам, рости гап дар инҷо дар масъалаи савол ягон савол нест ва ҳам хел фаҳмидам, ки ҳозиражда савол ягон савол пайдо нашуда шумо ва ба фикри ман хуб мешуд, ки ҳамин почта электронӣ дар оянда агар ки ягон савол ба вуҷуд биёяд, метавонед ба ҳамин почтаи мо равон кунед. саломат бошед. раҳмат барои ки вақти худро дариқ надошта иштирок кардед ва дар фаъолияти касбиятон ба шумо муваффақият ва тамоми хушиҳои зиндагиро орзу мандам. хайр бошад то охири оянда.